Занҳо фикр мекунанд, ки мардҳо ғам намехӯранд. Фикр мекунанд, мардҳо сангдил ва бераҳманд. На, афсӯс, мард ҳам инсон аст, мард ҳам дил дорад. Мард заиф буданашро нишон намедиҳад. Мард дар танҳоӣ худашро ором мекунад. Занҳо, шумо хато фикр мекунед. Мардҳо дӯстатон медоранд. Дар дунё ҳастанд одамҳое, ки хушбахтиашонро дар пулу мол мебинанд. Боз одамҳои дигар ҳастанд, ки камбағалиро хушбахтӣ меҳисобанд. Агар хушбахтии ту дар пулу мол бошад, пас аз ин хушбахтӣ гузар кун, зеро Худованд одами камбағалу бечораро дӯст медорад, на одами сарватмандро. Пас, бародарон ва хоҳарони азиз, инро донед, ки хушбахтии инсонро умри одамӣ аст, на пулу мол. Барои ҳамин шукрона аз